имрӯзҳо миллиардҳо нафар видеоҳои ютубро тамошо мекунанд. ютуб барои истифода бурдан хеле осон аст. агар шумо дар ютуб канал дошта бошед, пас метавонед як сфераи худро ташкил диҳед ва вақте ки дар канали шумо подписчик ва просмотр зиёд шуд, метавонед фоидаи соф ба даст биёред. чӣ хел дар ютуб канал сохта метавонем? ягона чизе ки лозим аст, ин регистратсия дар Google мебошад. дар навбати аввал шумо бояд як идеяи хуб барои сохтани канал дошта бошед. фикр кунед ки чӣ ба шумо ва дигарон ҷолиб аст ва диққат диҳед ки чӣ дар ҳоли ҳозир дар ютуб машҳур аст. 6 роҳи беҳтарин барои кушодани канали беҳтарин. 1. видеоблог ва роликҳои иттилоотӣ, яъне ба монанди таҷикблог роликҳое созед ки дар он хабарҳои нав ва ҷолиб бошад. 2. видео дар бораи субъектҳои бозиҳо, яъне дар бораи гузаштани душвортарин марҳилаҳои бозиҳо. 3. тавсифи филмҳо, видеоҳои вирусӣ ва бозиҳо, яъне сохтани трейлери филм ё маълумоти пурра дар бораи филм, маълумоти пурра дар бораи бозиҳо ва видеовирусҳо. 4. муд ва бюти блогҳо, ин яъне видео аз охирин намоиши мудҳо ва маълумот дар бораи тарроҳони муд. 5. саҳна ва намоишҳои ҳаҷвӣ, ба канал ҷой додани саҳна ва намоишҳои ҳаҷвӣ. 8. мусиқи клипҳо, аз ҳама роҳи осонтарин. мусиқиро гирифта бо клип якҷоя мекунеду ба канал мепартоед. тамом. боз як роҳи беҳтар ва душвори дигар низ ҳаст. ин ёфтани роҳе аст ки то ҳол ҳеҷ кас дар он бора канал насохта бошад, ба монанди сохтани мултфилм ва аниматсия, ки то ҷое ки ман медонам то ҳол ягон канале нест ки сохтани аниматсияро бо забони тоҷикӣ нишон диҳад. мегузарем ба қисми сохтан. агар шумо аккаунти Google дошта бошед, пас метавонед ҳамонро барои сохтани канал истифода баред. агар надошта бошед, метавонед регистратсия кунед. ба сайти youtube.com дохил шуда, кнопкаи вайтиро ёфта зер мекунем ва логин пароли худро дохил мекунем ва ҳамон кнопкаи дохилкунӣ, яъне добавить видео ба каналро ёфта зер мекунем ва ҳамон видеои даркоиро ёфта ба канал мепартоем. тамом, яъне ки сохтани канал ҳам осон, партофтани видео ҳам.